Ассалому алейкум, тамошобинони азиз. Ассалому алейкум, Орзуҷон. Ман имрӯз бо як хурсандӣ, бо як чихеле ки мегӯяд пур аз меҳру муҳаббат ва дили рӯшноӣ, анамин дили рӯшноӣ ман ки 25 сол торикӣ багаштам ва 25 сол чихеле ки мегӯянд дар зиқӣ будам ки хона надораму зист надорам. Имрӯз хурсанд ҳастам. имрӯз хурсандтарини ҷаҳон ҳастам гумам, хато намекунам, чунки мушкилии ман имрӯз паси сар шуд. Ман мехостам шахсан аз номи худам, аз номи аҳли оилам ба тамоми муҳоҷирон ва тамоми ки одамоне ки ба ман саҳми худро расондам ва корти миллӣ ки ман гузоштам пул гузаронданд ва бовар кунед ҳар яки одамоне ки ба ман пул гузаронданд ман фақат дуо мекардам ки илоҳим 10 ҳазор гардонад аз худованд баракоташона тиҳад гуфта. ва дар корти ман 11 000 зиёдтар пул ҷамъ шудагӣ буд, 11 000 сомон. Ман бовар кунед бо ин пул албатта ман хона харида наметонистам. Бисёр зиқ шудам ки бояд чӣ кор кунам ва бовар кунед анамин дуои ба фикрам мардуми мо, дуои мухлисони ман, дуои падару модари ман ки дуо карданд ки илоҳим хонадор шавӣ гуфта, анамин чиз ба ман як одам, як инсоне ки ба ҳама ёрдамашро мерасонад, соҳибкор, ватандӯст, одами ободкор ҳастанд, одами бовар кунед бо нангу номус, бо виҷдон ҳастанд. Марди ҳалиму хоксор Раҳими Ғармиро ба ман худованд расонд. Бо вай кас гуфтугӯ кардам ва бо як осонӣ, бо як ҳамту гуфтугӯи телефонӣ вай кас гуфтанд ки апаҷон мушкилии шумо паси сар шуд ва умуман зиқ нашавед, ман дастгирӣ мекунам, шумо соҳиби хона ҳастед, тамом, ягон чизо дига фикр накунед гуфтам. Ман бовар кунед бовар карагим не ҳамин чиз бою. Ман гуфтам наход ки ҳамин хел мешавад ме ҳамин хел. Гуфтам тамом апаҷон, ягон хел зиқ нашавед, ҳамин мобайни 2 рӯзда шумо соҳиби хона мешавед ва ҳамин хел шуд. ман аз номи худам, аз номи аҳли оилам ҳамеша дуогӯ ҳастам ва бояд бигӯям ки ана ҳамин фарзанди тоҷик, фарзанди миллати мо чӣ хел ки падару модарашон тарбият карданд, илоҳим орзу ҳаваси бачакашона бинанд, илоҳим дар дил чӣ ният дошта бошанд, худованди карим илоҳим расонад, ҳамеша обод бошанд, хока гиранд зар гардад ва ман дуогӯяшон ҳастам ва боварӣ дорам ки тамоми мардуме ки бо ман зиқ буданд то ҳамин рӯза дуогӯи анаҳамин фарзанди миллат мешаванд, дуогӯи анаҳамин бача Раҳими Ғармӣ ки ҳунармандоро қадр мекунад ва ҳунармандоро дастгирӣ мекунад. Илоҳим аҷраша худованд ба ҳамашон расонанд, ба хонаводашон ва ба тамоми корашон. Илоҳим худованд баракоташона диҳад.